Kofarnion. Kofarnion. Dariyoyi ki hanavzi meravad. Ayja mesela o qishloqi ruda qilmish ay poyon ha. Ay daryo usun alakay chaz noye shahri toz. Hanahozi mo agar ki sini bolo nigo knem alakay ija jida soraya chibite. Qishloqi havaskor Bog'jida. Bog'jida ana Bog'jida, ba'di Bog'jida Moruslot, ba'di Moruslot Shurtg'ay. Balenskiy rayon. Shurtg'ay, ba'd Ishqobod, ba'd Kiyo bolo. Ana ki hozir muvaffiqi naqshoyi ki hast, ana minja alakay chi meshavad? Ana minja daryobandi meshavad. Daryobandi ki shirayi amra mahkam biknan. Alakay gese ki bayni O'zbekiston va Tojikiston barazki yak muvaffiq shid. Hamija alakay korcha sar miknan. Aslan ija ina kheli ki mebinем, ina ija ba fikrim alakay dar zamoni shuravi алакай баъзе корҳои ана омодагӣ ва тахт амворкунӣ ва масалан захираи ана баъзе хоку масалан баъзе мушағал алакай оғоз ёфтагӣ будааст. Мо масалан вақте омадан дидем ҳамин алакай бинем ки бале алакай гӯё ки як сарбанди гес гӯё ки аз ҳаминҷа оғоз мешавад. Ина дарё ҷое ки масалан тангии дарё аст. Аз ҳаминҷа дарё алакай сарбандаш оғоз мешавад. Ба ҳамсӯҳбати ман бисёр як инсони хуб номи чи? Маҳмад Зоир. Ина мошинаш хати омадем. Ина мошин дар як ҷои баландии хуби хушрӯ. Ман рости бори аввал дар инҷа ба сафари корӣ омад, дар ҳаётам бори аввал омадам. Инам Кофарнионе ки аз байни дарёи сарчашма мегирад аз шаҳри Душанбе. Пас аз якҷояшавӣ дар шаҳри Душанбе бо дарёҳои Кофарниҳон, дарёи Варзо ва дарёи Элок ҳамаш ки якҷоя мешаванд ба дарёи Кофарниҳона ташкил медиҳанд. Омада байни ноҳияи Рудакӣ гузашта баъд через аз ки кони намаки Ҳисор гузашта баъд через мой омада мебиёяду баъд худди рафта дар баҳри Арал мерезад. Ҳамн дарё аст. Дарёе ки бисёр баракати хуб дорад, барои шодоб кардан бисёр аҳамияти калон дорад. Ина як дарё мешавад ки оянда ҳам дар обёрикунии ҳамин минтақа роли муҳим мебозад ва ҳам барои масалан истеҳсоли нерӯи барқи тозаи хуби хушрӯе ки нерӯи сабз аст бе ягон чиз. Ӯзбекистон сирхи боло Ӯзбекистон гузашта рафта мешавад. баъде ки дарёбандӣ шид. об ҳам метавонад ки аз ҳаминҷа аллакай гирифта бо тақсимот шавад. Масалан пуштивай кӯ масалан исе омада ҷобаҷӯш кардан ва и пушти и кӯ ҳам агар мумкин ягон имконияти чӣ боша агар метавонад ки масалан метавонад ки ай дар пушти кӯ чи аст? Шуртаи чи Гаравту. Аллакай минтақаи Гаравту ё ягон ҷиликуле ки уҷа масалан барои шодоб карданаш ана метавонад ки ҳамин ки ҳамин дамбае ки мешавад, обанборе ки мешавад роли муҳим бозад. Худо нигаҳдори шумо бошад. Имрӯз рӯзи 27 ё 28 июли соли 2022 буд. Сарбаланд бошед. Худо нигаҳдори ҳама.